Ман чӣ гуфтам шуморо охи? Ман гуфтам он тараф ӯ пушти чиро ранг кунен. Пол ина ина ҳама баргора бишинен тоза кунен. Яъне ма як ҷода ҷамъ кунем, мебарем як ҷода, яъне ма мепартем. Не охи, ина и тарафа гуфтесам охи. Чӣ хеле мефаҳмӣ ту охи? Ҳоли бе дақиқа. Бе сол инو мефаҳмӣ як чиза. Охи то кай ман шуморо бифаҳмонам охи? Ҳар як чиза айб нест, ман боло бубурам ва поён бифурам охи. Бе як дақиқа. Ана гӯш кунем бачаҷоно. Ман аям боло шуморо фаҳмондум ки ҳамира вақте ки бастинша барои қоматши рост шидан ҳамаша якҷоя. И чия и тарафша бастин, ина и тарафша и хел мондин. Ҳамира якҷоя бибандӣ, қоматакш рост буроя, и кори хуб намешавад. Лабай. Биё кия? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Саломатӣ хуб раис? Раҳмат, раҳмат. Тинҷи бахайр? Пештон як хизмат омем раис. Хоб, тинҷи буд? Ҳамин бачаи ма хай бачаи ҳамсояра задай. Бо бачаи ҳамсоя бачаи мара задай. А, яъне ки бачаи шумо бачаи ҳамсояра задай, бачаи ҳамсоя гашта бачаи шуморо задай? О, ҳам хел шидаги. Раисҷон, шумо бигӯен ҳамин кор дуруста ё не? Дурустай, албатта дурустай. Хайр, раҳмати калон раис. Намешинӣ, не пиёла чой кунӣ? Миннатдор. Майлиш, хоб. Ман коргар дорам. Хоб, майл. Анака гӯш кунед, анака дамом ша ман шуморо мефаҳмонам бо хушро, дига ки мара ғам натен. Ана бо ки бошаи? Раис бобо. Лабай биё. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Нағзе соде раис бобо. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат. Тинҷи бад? Тинҷи ай, я чӣ пурсем? Хоб. Ҳамин бачаи ҳамсоя бачи маро задай. А бачи ма бачаи ҳамсояро назадай. А, ман фаҳмидам гапи шуморо. Бачаи ҳамсоя бачаи шуморо задай, бачаи шумо бачаи ҳамсояро назадай, а? О, раис бобо, шумо бигӯен ки ҳамин кор дурустай ё не? Дурустай, албатта дурустай. Майли, майли. Майлиш, хоб. Мардак, ту чӣ хеле раисӣ? Ӯ ҳамсоя омад, гуфти гапи ту дурустай. Инаи ҳамсоярам омад, гуфти гапи ту дурустай. Ман нафаҳмидам, мардак, барои чӣ хеле гуфтастӣ? Рост мегӯӣ, занак, гапи там дурустай. Сози ака, чӣ? Нази ака, чӣ носиша? Ҳамсои моя, ҳамсои моя, бачи зурои. Ои бизнесмен ай. Сози ака, э молодец. Твои сафе барори кор. Майла, майла. И ки буди мевафурӯш? Ои ҳамсои монай. Ай мевафурӯш. Э, салом алейкум. Чӣ Ҳасанҷон нази? Тинҷи. Э, салом ку? Аки Ҳасан ай. Эй! Мешан, сози накард. Мошин шидиви Lexus ай, 300 450, 300 450. Э, худо давлат ай. Раҳмат. Барори кор ака. Саломат бош ака. Рафтем Комилҷон. Ин Lexus до хешатон буд? Ой, конечно. Э, ассалому алейкум. Чӣ нас салом ку Комилҷон. И ҳамсои бачи холимай. И ҳамун донишгоҳ мехонад, сеюм курс. И бо айвар зур меша там кара. Э, салом алейкум. Диди а? Ман акаҷон, барори кор шумода. Диди як комил қоил шидӣ? Сон брашка нази. Э, ассалому алейкум. Чӣ кардази? Коро нази. Э, биё салом ку бачи раисай. Сози ака, тинҷи, саломатӣ хуб. Бачи раиси маҳалла. Бахши. Сози ака. Саломатӣ хуб. Барори кор. Ча раис буд? О, раис, раиси маҳаллай ку? Ҳамай. Салом алейкум. Салом алейкум, салом алейкум, салом. Салом ку. Салом алейкум, салом алейкум. Э, молодец. Дидия? Мара шинохте, на? Бо чӣ ном дору? Э, молодец, молодец. Дидия? Рафтем. Мекантон бизанем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Созен хубен акаҷон? Раҳмат, раҳмат. Мегум ака, кадом тарафоита? Ай район омадем, ай тарафи район. Во, шумо ай район 5 километр пиёда ба ҳамҷа омаде? О, анами 5 километр мо пиёда омадем. И қараҳа шумо пиёда омаде, баъд бефара нашиде? Не, ман пиёдагардӣ бефара нашидам. Ман анами саломкунӣ, анами шурика бефара шидам. Сози ака, нази кун. Занак? Э, занак. Занак! Э занак! Хе хе хе, ман рафтесам. Куҷо мери мардак? Тавба карам, о чихе куҷо мерам? О такси кор намерам. Ай рӯзе ки тири гирифтам такси кор мекунам ку. Охи мардак оли шавай ку. Э занакҷон, аҷоиб гап мезанӣ. Бар вақти хти рафтан навбат гирифтан дар кор. Хе ки бикам ку, хе хе, биё дирам мақам ку. Хе. Эй канал безе, бем канали хидмат туркӣ хима бимонум, кинои турким сар мешавози ҳаргиз раҳо намекунам. Эй анай кино. Дар тақ тақа. Омадам, омадам. Биё, биё мардак. Э бовар кун, бигир, бигир садқи нонора. Ҳамин хел бефурӯ шидам, монда шидам, ҳамин кор карда. Ирӯз беҳад клем бисод. Я чой пойо ҳасте? Тез бигир биё, тез биё ки ташнагӣ я чишидам. Занакҷон, як бора авқотам биёр, бовар кун, ҳамин хел гушнае мондам ки тавбат гуфтана. Майна мардакҷон, чой кашида хӯрдам бигӣ, ҳозир ман авқота мегирим миём. Авқота карки биё, тез биё неки. Биё ки монди башидам. Е бовар ки дар 25 соли корим нав якум бори хеле бефурӯшидиме 600 километр бигарде ин кори бозие. Тез кор хизана. Ихатит то овардан шия ихит роз бикашам. Ина мардак омад. Аҳай, ои мардаки авқотхӯри мара кайҳои ховуш бурдай ку. Э, мефаҳмам, мефаҳмам. Бечораи мардакам барои мо шуда, барои зиндагӣ шуда, ай сар то бега такси мезана, оба и монда нашавам, ман монда шавам. Ха авқота гарм кардам, саҳар мехӯраха. Мардак? Э мардак. Мардакҷон, бихе ҷогата партон хушрӯ хоб ра. Мардакҷон, мардак? О мардак. Бихе ҷогат тайёра да ҷогат хора мегум, бихе зебача, хе? Без ғам нуте, то чор нафар нишинам, ягон ҷо намерам.